идомаи гуфтори Романи Фирдавсӣ. Иғво. Фотимабону боре ба муносибати маросиме ба Шодоб ба хонаи холааш рафта буд. аз он ҷо бегоҳрӯзӣ баргашта дар ҳуҷраи шавҳараш ба ӯ чунин нақл кард: дар байни меҳмонон биби Холида зани охунди Шодобӣ ҳам ҳозир будааст. ин занаки ҳавобаланд ба ҳар чиз хурдагарӣ мекунад, ба ҳама панд мехонад, гуфтораш ҳама аз набию васию имоми шаҳид аст, мисли ин ки онҳо аммуҳояш мебошанду вай ҳадисҳои ононро аз забони худашон шунидааст. дар маъракаи занон ба ман рӯ оварда гуфт: шунидаем ки шавҳаратон қиссаҳои замони ҷоҳилият менавиштаанд, маҷусҳоро меситудаанд. пурсидам: аз кӣ шунидед? ӯ гуфт: охунд боре дар саҳни ҷомеи тобирон дидаанд ки Абудулаф дар халқаи талабагон қиссае мехонад. пурсидаанд: ин қисса нигоштаи кист? Абудулаф ҷавоб додааст ки нигоранда Абулқосим Фирдавсист. ва ӯ монанди ин достонҳои дигар ҳам навиштааст ва менависад. охунд талабагонро сарзаниш кардаанд, гуфтанд: шумо муъмину мусулмонед, дар оянда соҳибони дину шариат мешавед. магар аз гуноҳ наметарсед ки чунин қиссаҳои маҷусиро мехонеду мешунавед? ба оташ афканед онҳоро, зеро онҳо боиси ихтилоли имон ва залолат мешавад. баъдан ман аз холаам шунидам, биби Холида пас аз рафтани ман гуфтааст ки охунд аз Фирдавсӣ ба шайхи бузург Абулқосими Гургонӣ аризаи шикоят навиштаанд. эшон далелу ҳуҷҷат доранд ва метавонанд исбот кунанд ки шоир Фирдавсӣ ба дил муътазилӣ, карматист ва мазҳабашро пинҳон медорад. имом якду достони туро дар куҷое хонда ва қисман рӯбардор карда гирифта будааст. ин хабар дар воқеъ хавфангез буд. касони ба муътазиливу қарматигӣ муттаҳамшударо ҳам арбоби ҳукми фармон ва ҳам асҳоби дину шариат радди маърака ва сахт таъқиб мекарданд. акнун биншину нигарон бош ки бадхоҳонат чӣ фитнае бар зиддат мехезонда бошанд. шоир ду-се поси он шабро бо шабзиндадории пурфикру хаёл гузаронд. аз шикояти Абдунабии имоми Шодобӣ ва умуман аз хулқу атвори ӯ дар тааҷҷуб буд. чанде пеш имоми ҳамдиҳаи худ Аббоси Бофандаро ба хондани рисолае аз рисолаҳои Ихвонуссафо гунаҳгор карда ба шайхи Абулқосим ва ҳоким хабар кашида зиндон кунанд. мегуфтанд ки дар Шодоб агар касе бо сабабе дар намози ҷамоат ҳозир нашавад, Абдунабӣ ӯро фавран ба кофирпешагӣ муттаҳам сохта ҷарима мекунандааст ё ба раиси шаҳр гуфта дарра мезанандааст. дар кӯчаҳо бачагони хурдсолро навозиш карда шириниҳо дода мепурсидааст ки оё модару хоҳаронашон намоз мехонанд ва агар маълум шавад ки намехонанд ё боре нахондаанд ё ки маросиме аз маросимҳои диниро ба ҷо наёвардаанд, охунд шавҳарон ва падарони онҳоро ба кӯча садо карда дар байни мардумон таҳқир менамудааст. худ дар сари хирманҳои кашоварзон вақти кафсангирӣ ба болои ҳар як кафи ғалат ҷанҷол мебардошта ё ки бе огоҳии ӯ хирманбардоштагонро дар ҷамоати масҷид дашномҳои қабеҳ дода шарманда мекардааст. бошандагони Шодоб аз шарри имоми худ ба дод омаданду додрас намеёфтанд.
акнун ин фитнаангезӣ арбадаҷӯ ба мани гӯшанишин дасти буҳтону иғво ёзонда аст. ошуфтахотир шуда ба дилаш мегуфт ҳаким Фирдавсӣ. вай мунтазири даъват ба назди шайх Абулқосим буд. имоми Шодобӣ дар ҳақиқат агар ба шайх ариза фиристода ё балки худи ӯро дида аз шоир ба он мазмун ки зани имом ба Фотима гуфтааст шикоят карда бошад, шайх ӯро барои таҳқиқ ба ҳузураш даъват хоҳад кард. охир шайхи бузургвор, фақеҳ ва охунди калони шаҳр ин гуна шикоятҳои ба дину шариат дахлдорро беоқибат намегузошт. вале аз байн як ҳафта гузашт, шайх ӯро даъват накард. он гоҳ Фирдавсӣ қарор дод ки худаш назди шайх рафта ҳақиқати ин корро фаҳмад. ҳуҷраи хоссаи шайх дар ҳавлии беруни ӯ буд. Фирдавсӣ аз дарвоза даромада ба хизматгори ӯ, мардаки солхӯрдае, бархӯрд ки барраи сафедеро аз арғамчини гарданаш кашида сӯи Собот мебурд. барра аз рафтан саркашӣ мекард. ҳазрат ҳастанд? пурсид Фирдавсӣ. ҳастанд, ҷавоб дод мард. барои чӣ бошад ки як нав ситезаомез ҷавоб дод хизматгор. дар пешашон одам ҳаст? ду чӯпон аз кӯҳ барои дуо гирифтан омадаанд. ба рамаҳояшон офате расида бошад магар? шоир донист ки барраро ҳамон чӯпонҳо ба музди дуои шайх ба вай овардаанд.